Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ. Охири сол имрӯз 6 декабр ва мо метавонем ҳамин сол дар репи тоҷикӣ як маросими ҷоизасупорӣ ташкил кунем ки репероро ҷоиза бидем. Ин сол дар реп ки фаъол буд, ки прорив кард, ки зур буд. Лекин мутаассифона репи тоҷикӣ ҳамун як марказе ки дошт, ҳамун марказша аз даст додагиай ва сабаби асосиш ютубай. Яъне аз рӯзе ки ютуб пултиира баст кард, пул метаву бениҳоят кам ва дигар шароит барои фароҳам сохтани сабти барномаҳо сист шид ва оста ҳамин чиз уже невыгодни шид. Балеш бисёриё фуромӯш кардагиянд ӯ темпе ки солҳои 2018, 19, 20, 21 репортал дошт, барое ки қариб 4-5 сол пеш буд. Фуромӯш мешава. Лек ҳамаи ҳамин чизо сабабаш пулай ва хоҳиш мекунам моро понимат кунен ва ҳозир як реклама мешава, ҳамуро тамошо кунем ки сабаби ҳамин видео баромадан шудагие. Подписчикои мо бисёрош ё такси мезананд, ё да доставка кор мекунанд. Хушхабарам аз шумо дар расониданем ки агар ки через ссилкаи поёни видео буда картаи Тинькофф Блэк заказ кунен ва то 31 декабр Тоҷикистон ай 20 000 рубл зиёд роя кунен ва ба картаи Тинькофф Блэк ҳамаи харидотонро аплатит кунен, шумо иштирокчии бозии 5 миллионаи Тинькофф мешавед ки барои 100 нафар 50 000 ва 3 электромобили дигар ҷудо шудагиай. Шанса ай даст нате. Картаи Тинькофф Блэка ай ссилкаи поёни видео буда заказ кун ва бо метавонӣ ба Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон бе комиссия пул роӣ кунӣ. Ва бо вақти пул роӣ карданда метавонӣ бинӣ чанд рублит сомонӣ мешава, мерава мераса. Барои пул роӣ кардан фақат номери телефона донистан дар кора халос. Барои картаи Тинькофф Блэка заказ кардан гражданини Россия будан зарур нест. Просто картаро через ссилкаи поёни видео буда заказ кунен, ба любой ҷои Россия бе пул мебаранд метантон. Бародаро, як хоҳиш ай шумо, чанд қайки ки шумо ай поёни видео ҳамун ссилка карта заказ мекунен, ҳамун қадар барои мора як мотиватсия мешава. Мо коромона давом додан мегирем, так як мора спонсоро реклама мехаранд. Поёни видеода ссилкаи биҷиқ картата заказ кӣ ва иштирокчии бозии 5 миллионаи тарафи Тинькофф буша. Давай биге 3 электромобил дигар дора ки метавонӣ кайфш кунӣ. Чӣ хеле ки фаҳмиден поёни чӣ хеле ки диден мора сарпарастӣ мекунад Тинькофф ва мо ин қадр боша мотиватсия мон пайдо мешавад. Дар як моҳ мумкин як борам видео бурорем. Ба гуфти шумо бародарои гиромӣ, ҳамин сол дар репи тоҷикӣ ки зур буд ва ай кадом направление, яъне клипи сола ки гирифт, илтимос дар комментария бинависен. Мумкин ки аз рӯи ҳамин навистагиҳои шумо мо ягон маросимча ташкил кунем. Аки маросими калон точно ташкил карда наметавонем, но ягон маросимча ташкил кунем ба диплому ба ҳамин хел чизо мукофот битем амо реперора. Дар категорияи репери сол ки мегира ин сол, дар категорияи самт, дар направленияи репери сол, дар направленияи клипи сол, дар направленияи треки сол, дар направленияи прорифи сол. Прориф яъне кашфи сол, яъне ҳамун репер ҳамин сол худша кашф карда ва ҳамума шинохтанаш. То ин вақта ҳеҷ ка намешинохташ. Дар самти треки пурмазмун, дар самти треке ки тонист репи тоҷикиро як камтарак мантиқ чизо дабаид куна, барои ҳамун хоҳиш мекунам комментарияда обязательно бинависен ва ҳамин интихоби шумо метавона 50% рола бозӣ куна. Яъне 50%ша байни мумкин реперо мо галасаванӣ кунем ва 50% ай ҳамин интихоби шумо мо ҳамун одаморо мегирем, бо вибр мекунем.
барои мо илтимос бародаро дар комментария бинависен ва ай ссилка фурӯмӯш накунед. Як таи карта заказ кардан мумкин ки ҳамин чизда сарпарасти мо тинкоф шавад ва мо ҳамин маросима ташкил кунем. боқӣ монда саломату сарбаланд бошен. аз ҳаматон интизорам комментариҳои хуб-хуба ва бинависен илтимос ки киҳо батлери сол шудан. барое ки батлери сол нест. این سال باتلر سال کشید. این سال ارگانیزاتوری سال خیلی автоматически баха میگیره. баха барори кор. با студияи сол کی گرفت звукозаписи сол. و کلیپ میکری سال کی میگیره. یعنی کی کلیپای هم از کلیپی سال هم کلیپ میکری سال. با سناریای سال کی کلیپش زورم نباشد سناریش زورای. همین چیزی که در عقلتون میاد نوشتم بگیم صبح بگیم ما در نوی ترک برای این همین چیز مخولای و ما همون چیزا را با نوبت بگیریم. رحمتی کلان سلامت سلبان باشین. ما کامنتاریهای شما را انتظار داریم.